Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамаатон сиҳату саломат ҳастед. Ба ҳамаатон рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад. Бароятон як рӯзи пурфайзу бобаракат хоҳонам. хоҳарону модарони азиз, ман боз як рӯзи моро ба шумо ба навор гирифтам. Дар ин ҷо Ҳасан Ҳусейнро ба детсад мебарем ва баъдан ба пятёрка медароем. аз магазин чизҳои лозимиро харидорӣ мекунем ва баъдан ба хона меравем. боз влогамонро давом медиҳем. ба шумо тамошои ба фароғат хоҳонам. اختری بختم ز تو نظاره از زمین نور میزند فواره ز انعکاس نوری راغون میشود تاجیکستان مثل یک مهپاره اختری بختم ز تو نظاره از زمین نور میزند فواره ز انعکاس نوری راغون میشود تاجیکستان مثل یک مهپاره نابیراغون امتحانی وحدت است آب نابش بی بها یک ثروت است نوری راغون خود نشانی قدرت است غیر بنیادش نباشد چاره ابو حنیفه سراجی امت است سروری مایان چراغی ملت است در وجودش نور و مهر و رحمت است سوی فردا رهنما استاره نوری رحمانم را هم روشن کند. дӯстони азиз, ана дар ин ҷо ман ба хона омадам. духтарони ман ҳоло хоб буданд. субҳона тайёр мекунем. субҳонаи мо атола мешавад бо равғани сливочный ва маска ва равғани гӯсфандро омехта карда будам. ин бисёр фоидаовар аз шамолкашӣ дар ҳамин хунукиҳои сахт бисёр фоидаовар аст. баъди субҳона дӯстон берун мебароем, берунро уборка мекунем ва камтар пиёзи зимнӣ доштам ҳамонро мекорем. дар Россия ҳамин хел мекунанд тамошобинони азиз. вақте ки пиёзи зимниро мекоранд болояшро бо баргҳои хушк бо алафи хушк мепӯшанд то ки дар хунукӣ пиёз вайрон нашавад. ман ҳамин пиёзи зимниро якумин маротиба мекорам. пештар мо дар квартира зиндагӣ мекардем. агарот надоштем. 2 сол боз дар хонаи заминакӣ зиндагӣ мекунем ва бо агарот машғул ҳастам. субҳонаи мо ҳам тайёр шуд. Ataku stamo. Ataku
аз ин средство гирифтам якумин маротиба барои проба. Бо цветочный аромат доштааст. бӯи билизна хлорка барои бачаҳо зиён дорад. барои ҳамин аз ҳамин гирифтам. коктейл, комет, колбаса аз гӯшти мурғ бо гӯшти мурғ, зубной щётка барои бачаҳо, ширинӣ камтар. хайр, ҳамин харидҳои имрӯзаи мо, тамошобинони азиз. Что это? Паста. Щётка. Щётка. Открой. ана дар ин ҷо дӯстон, ҳамроҳи кӯдакон ҳама каса буромадем ба берун. Берун он қадар ҳам гарм нест, лекин рӯзҳои охирони беборонию бебарф, пагоҳ аллакай барф борон сар мешавад. ана ҳамин баргҳоро тоза мекунем, баъд пиёз мекорем. در جهان بر من عزیز و معتبر، مهربان تر هر یکی از یک دیگر، هر دو بر من نوری دیده تاجی سر، دولتی نایابی من مادر پدر، هر دو بر من نوری دیده تاجی سر، دولتی نایابی من مادر پدر، دولتی نایابی من مادر پدر. سلامت بر سرم، نور فیضی خان و درگاه و درم، بخت و تخت و تاج زرینم شما، پاکی پاتان را به جانم میخرم، بخت و تخت و تاجی زرینم شما، خاکی پاتان را به جانم میخرم، خاکی پاتان را به جانم میخرم. Лягуша. Лягуша. дар ин ҷо тамошобинон, додарам бароимон гӯшт овардааст. гӯшт бисёр доштему, хайр ҳеҷ гап не, барои зимистон запас аст. ҳозир нимашро ба хонаи модарам мефиристам, баъд нимашро ба маразилник ҷой мекунам. ана ин захираи мо, тамошобинон, дар ин ҷо гӯштҳои майдано карда
дар дигар морозилник заготовкаҳо. ҳамин хел барои зимистон мо тайёрӣ мебинем. тамошобинон раковинаро бо ҳамон средствое ки аз пятёрка гирифтагӣ будам 33 рублӣ бисёр ба ман писанд омад. бо нархи дастрас шумо низ харидорӣ кунед. ана ин розовый. акнун тамошобинон хӯроки бегоҳирӯзӣ мепазем. барои Ҳасан Ҳусейн вазифа доданд дар детский сад ки ягон хӯрок пазем ва бо хӯроки пухта онҳоро расм гирем ва ба воспитателашон равон кунем. дар детский сад конкурс мегузаштааст, барои ҳамин мо хостем ки гӯшт бирён тайёр кунем ва дар влогҳои оянда ба шумоён ҳатман результати конкурсро мегӯем. тамошобинони азиз, боз мехостам ба як комментария ҷавоб диҳам. пурсидед ки ман дар куҷо кор мекунам. ман кор намекунам дар кори давлатӣ, лекин ба ман стажи корӣ меравад, чун воспитател ним ставка стаж меравад. дар нақша дорам ки оянда боз ба ягон ҷо ба кор дароям, ақаллан нисфи рӯз бошад ҳам кор кунам, лекин айни замон кор кардан наметавонам, барои он ки бачаҳо ба мактаб мераванд, мебиёянд, ба кружок мераванд. ҳамаи инро бояд ман худам назорат кунам. ана ҳамин хел дӯстон, агар боз савол бошад дар комментария нависед, ҳатман ҷавоб медиҳам. یا رب آن آهوی مشکین با خودتن باز رسان، با خودتن باز رسان. یا رب آن آهوی مشکین با خودتن باز رسان، با خودتن باز رسان. وان سهی سروی روان رو با چمن باز رسان، با چمن باز رسان. وان سهی سروی روان رو با چمن باز رسان. اوقاتی ما هم پخت. тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо влоги мо ҳам ба охир мерасад. то наворҳои оянда дар паноҳи худованд бошед. лайк монданро фаромӯш накунед. ба канали мо подписатся кунед. ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед ва дар паноҳи худованди меҳрубон бошед.